Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст. Дӯстон азиз, Toyota Corolla аст ки соли барояшаш 2008 сол аст. Сӯзишвораш бензини холия мегад соҳибшон, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автомат мегад. Мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мега балонош мегад нав чаро, мега балонош 4 мега пачка мегад соҳибшон, 4 диска, аккумулятори нав, 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет. Маслаи мошина мега нав алишка мегад. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин дӯстон аз айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 74000 сомония ки муомилаш, савдош дар назди капоти мошина мега. Илтимос мега одамое ки намехаранд беҳуда занг назанад, вақти монам нагира, вақти хушонам меяне ки кадоме ки мехарад бияд мошин аз пеш бинад, баъд савдош мекуне, мега мошин 100% бардорам. рақамошон дар поёни видео аст. Маърифат метавонед ки дигар маълумот пурашад аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агар хали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем, маълумотҳои пураша, қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо ёки WhatsApp рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии сарбардорон ВАЗ 2106 молодёжин аст ки соли барояшаш 1989 сол аст. Сӯзишвораш бензин, газ дорад кор мекунад. объем мотораша 1.6 литри простой, коробкаш механика мегад. Мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад дар пеш мегад электропакет мегад соҳибшон. ҳам хел маълумот дода аст, яъне ки 4 балонаи 70% дискаҳои раднои худаш, яъне ки ягонош мегад задаги пуштагӣ надорад, мегад задни камера дорад, мегад мошинча мегад полни худ молодёжин як дона сурат дошта бардор. хай агар шумо харидор бошед, мумкин барои шумо гирифта рӯй кунанд. мошинча мегад полни худ молодёжин ҳама чизаш кор мекунад. электропакет дора мегад соҳибшон. хел маълумот додаги ҳастанд дӯстон. мошин дар ноҳияи Конибодом айни ҳол нархаш 11000 сомония ки кадоме ки мехарад мегад бияд аз пеш, баъд савдо мекунем. ба телефон савдо намешавад. дӯстони азиз, кадометон агар хеле мошинча маъқул аст, маърифат метавонед ки маълумоти пулаша аз рақамҳои поён буда гирем. мошини фурӯшии навбатии сарбардорон Opel Astra аст ки соли барояшаш 2001 сол ки сӯзишвораш мегад бензин, газ дорад, ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4 диска, 4 балонаи 80%, абагирев сидене, мултирол, 4 балонош 100%, тонировка қафош мегад 11 моҳи дига аст. ҳуҷҷат, моторош, инжектор гази еврошон дошта бардорон. хай маълумотош қафо буда. дӯстон азиз, хай чӣ хеле шуд гуфтем тона, яъне ки раднои краскаш мегад хел сиёҳа мегад, яъне ки салош тоза мегад. мошин мегад бе ягон кам буда мегад, дуруни шардар гаштаги беҳад ба тоза. дӯстон, хай кадом мошини шумо мехарен, як бор дига бо аз худашон маълумоти пураша гирен. мошинча тенҷа, яъне ки хай хатон ани хада мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 50000 сомония ки боз мегад дар назди капоти мошин савдо мешавад. маърифат, хай дига маълумота гирен. мошини фурӯшии навбатии сарбардорон азиз Hyundai Starex аст ки мошини мусофиркаш, чӣ хеле ки шумо фақат хоҳиш мекунед. соли барояшаш 2001 сол ки сӯзишвораш дизелай мегад соҳибош, объем мотораш 2 литр, хоб коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 диска, 4 балонаи 60%, салоншам нормалия мегад, магнитофон дорад, раднои краска, яъне ки скамекаш ҳамаш мустаҳкам мегад. мошин соза мегад, камбудиша хай ба мо нагуфтем бардором, худатон ани хада мегирем. мошин дар шаҳри Вахдат айни ҳол нархаш 32000 сомония ки савдо муомилаш, яъне ки ҳамаш дар назди капоти мошин мегад. фақат одами харидор боша, суми наличкати мегад боша мегад, яъне муомила савдо мекунем. хоб рақамошон аст. маълумот метавонед ки дигар маълумот агар аз шумо хоҳиш фақат лайкотон мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо WhatsAppтон подлиса кунед.
мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Opel Vectra B аст ки Opel дути соли барои 6996 солаки сӯзишвориш бензин газорат ҳадаш кор мекунад объем мотораш 6 литри простой коробкаш механикаст мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошина мега нав мотор када мега соҳибшон 4 та дисковой простой яъне ки балонаш ҳам нормали миёна мега хадавой кадагиай мошин мега 100% бе ягон камбудӣ то моҳи ноябр ҳуҷҷат дорад мошин дар шаҳри Душанбе бардор айни ҳол нархаш 17500 сомон ки нархи ахиронша мега дига ягон сомон арзон намешавад ки радной краска ҳам хеле ки олучагӣ аста яъне ки мошин мега 100% нархи ахиронаш 17500 мошин 100% як дона сурат дошта бардор ба кадоми шумо агар хеле мошин лозим аст агар харидор бошед маромат рақамошо дар поини видео аст ки метавонед пурра када аз соҳибашон маълумоти бештарша гирен фақат даст шумо хоҳиш лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо васатон падлиса кунед раҳмат барои дастгирии ҳаматон мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Toyota Mark II аст ки чихеле шумо дар комментария хоҳиш карда будед соли барои 1997 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 2.5 литр аст коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега номерот транзит радной краска серебристи дисковой худаш радной балоное ки як 70% балонои сасиаст ки салом палон ҳамаш 100% мега соҳибшон срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем мошин дар ноҳияи кони будо нархаш 17500 сомон ки боз мега савдо ва муомила мекунем дар назди капоти мошин 17500 сомон бардорем ки мошина муомила мекарданд ба кадоми шумо агар хеле мошин лозим аст маромат дига рақамош дига маълумоту пурраша метавонед аз рақамои поён буда гирен шумо агар хеле мошини фурӯшии замин хона квартира чизе барои фурӯхтан дошта бошед барои реклама маълумотои пурраша қатъи суратош дар номери имо васап рӯй кунед мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Hyundai Starex аст ки соли барои 2000 сола ки сӯзишвориш газа мега соҳибшон гази холӣ объем мотораш 3 литр аст коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега радной краска хеле серебриста 4 та диска 4 та балонои яъне ки средни нормал мега соҳибаш хоб коробкаш ҳам механикаи мошин мега 100% чихеле ки дидесен салонш мега тоза бадай скамейку ҳамаш нав яъне ки қоидави бе ягон камбуди мега срочно мефурӯшем мошин дар шаҳри Душанбе бардон айни ҳол нархаш 27000 сомон ки боз мега савдо ва муомила мекунем мошинча тоза хадавой ҳам дорад хай бо анеқ қадам мегирад ки мошин дар назар арзон ки бо сайзтанаш беҳтарин тофтиста рақамошо дар поини видео бардон кадомтон агар ҳамин хеле агар харидор бошед аги ягон вариант доред метавонед ки дар рақамои поён буда занг занед дига маълумоти пурраша гирем яъне ки 27000 сомон боз муомила дорад маромат занг занед мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Daewoo Lacetti ки свети сафедаш соли барои 2008 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 6 литри простой коробкаш автомата мега мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 та балонои 80% дисковой худаш радной краска салон тоза кондитсионер электропакет яъне ки ҳамаш 100% тоза мега мошин мега сайсаш беҳтарин хай бо маълумоти айниқша аз худаш мега радной краска ҳам хеле сафеда бардорон мошин дар шаҳри Истаравшан айни ҳол нархаш 32000 сомон ки боз мега савдо муомилаш дар назди капоти мошин мекунем мега мошин тоза аст дорони ҳами шарда гаштага мега соҳиб бош ва кадом бардорем ки ҳам хеле яъне ки Daewoo Lacetti лозим бошад ҳамин хеле нархҳо метавонед ки дига маълумот чакед 2008 солшаи марама мошини фурӯшии навбатии сайбардорон Mercedes-Benz C-класс ки объемнича соли барои 1999 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.8 литр коробкаш механика аст ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор ки радной краска 4 та диска 4 та балонои 80% салон тоза электропакет яъне ки мошин мега 100% дига маълумоти пурра телефон кати мошин дар ноҳияи Дангара айни ҳол қарор дорад нархаш 58000 сомон ки боз ҳам савдо ва муомилаш мекунем мега дар назди капоти мошин кондитсионер ҳамаш кор мекунад дӯстони азиз ки срочно бо нархи арзон фурӯхтан мешавад 58000 сомони савдои хуб мекунем мега ба кадоми шумо агар хеле мошинча маъқул аст метавонед ки дар рақамои поён буда занг занед пурра маълумоташа аз ҳамин рақамҳо гирен шумо агар хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира роӣ кунед рекламада фурӯшда албатта мемонед мошини фурӯшии навбатии сайбардорон ВАЗ 21012 аст ки мошини молодежин аст соли барои 2003 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад
объем мотораш 6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мотора мега мотори приор аст мега лада приора ки мошина мега айса таркада мошинча чотка мега 4 та балонои нав мега аккумулятори нав документош мега яъне ки қариб 7-8 моҳ дига документ ҳам дорад. Мошинча 100% салон тоза, самбуфер, дискаҳои худаш ҳамаш 100%. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 13000 сомония ки савдо муомилаш мега дар назди капоти мошин хушрӯ када савдои хуб мекуна мега соҳибшон фақат одамони харидор да бардорам. ба кадаи шумо агарам хел мошинчаи арзон яъне ки ваз 2112 лозим бошад метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед бештар маълумот бошад аз ҳамин соҳибашон гиред. аз шумо хоҳиш мекунам фақат лайкҳои бепултона мондан гиред ва чӣ мошине ки ба шумо лозим аст нависед. албатта дар видео оянда пешкашнам мекунем мошинаи гуфтагитона. мошини фуруши навбати аст бардорум ваз 21099 ҳаста ки мошини молодёжни ваз 21099 соли бароишаш 2002 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад мега кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балонои миёна мега 50 4 та дискаҳои худаш радной краска серебристи магнитофон салоншам тоза номерои тоза нав мошинча мега молодёжа дуруни яъне ки Душанбе да гаштаги аст. хай яъне ки ҳолаташ нормални миёна мега соза мега бо нархи арзон мега мефурӯшем созашта мега сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахт нархаш 8600 сомония ки мега боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди капоти мошин 2002 соле ки бардорам 8600 сомонӣ муомила дорад. ба кадоми шумо агарам хел мошинча лозим аст рақамошон дар поёни видео мудага аст метавонед ки зангда пурра када маълумотош аз ҳамин рақамҳои поён мудагири дӯстони азиз фақат одамони харидор да. дӯстон агар шумо ҳамин хеле мошини майдаи фурушӣ мошини калон боркаш ё ки хона замин квартира мағоза завод чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед ягон гов молае чизе ки набошад метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо баҳса рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама мемонем. ин буд ки 12 мошине ки пешкаш накардем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.